ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Рӯзтон ба хайру шодӣ бошад тамошобинони азиз. Хуш омадем ба канали мо. имрӯз нон аз барои аллоҳ кардагем тамошобинони азиз. иҷа пирожниёи пухтагӣ, пирожниёра пухтан овардан. мо душанбе омадем тамошобинони азиз. хонаи хуштоманамда камтарак нон аз барои аллоҳ кардем. тамошобинони азиз, ҳозир тамошо кунем, бо мо бошед то охири видеора. дастархон партоира сар кардем. ҳамин як хона дастархон накриват мекунем. тамом. хо одами бисёр гуфтагӣ нестем. ҳамин камтар ҳамин як хона одам тамом. иҷода сар кардем ҳозир ҳамин кам кам овардана. ҳозир ин намуд пирожниёе. агар касе ки хоҳад рецептҳои ҳамин пирожнира ман ҳамаша метиям. оли ягон рӯз вақт шава ман худам ҳамин пирожниё тайёр мекунам. баъд шумо дар рецепташа нишон метиям. ҳам хеле осона ва бо лаззат, маззаш беҳад ба маззае. баъд тамошобинони азиз, ҳозир ман оста оста накриват мекунам. шумо дар нишон метиям, бо мо бошед то охири видеора. лайка фаромӯш накунед. камтар бо аз тарафи шумо ёрдам бошад, рекламаҳои моро нагзаронда тамошо кунед. мо дастархона партофтем тамошобинони азиз. дастархона инҷа ду каса қати зани ҳеварм партофтем, тайёр кардем. иҷа қайсингилмам ҳаста, ёрдам кардистем, ҳама касаем. ҳозир бо нон мебиёрам, болошта мемонам. иҷа салатора гирифтестем барое ки меҳмоно омадан аллакай авқотам мебардорем. ҳозир иҷа салати капусти бо сабзигӣ гирифтем барое ки ошам кардагием. инам иҷа ҳозир бурдестем. дӯстони азиз, мо ахири омадем, душанбе омадем. дер боз омаданӣ будем ки бо каникула мешуд, якбора омадем. мо ҳам дина омадем, як рӯз шуд мо дар душанбеем. ҳозир иҷа оша зирбакша тайёр кардистем. зирбаки ош намихе пиёзора суп сирх мекунем. баъд иҷа оша вайша гӯшти думба қатӣ, гӯшти гӯспан қатӣ ош кардистем тамошобинони азиз. иҷа ҳам хомшӯрбо андохтагием, хомшӯрбои гӯспандӣ. инамихе ҷӯшидест майда майда. дар даруни хомшӯрбои мо беғарз аз ҳамун помидор, пиёз, сабзӣ, гӯшт дига хел ягон хел картошка хеле чизо дохтагӣ нестем. припра ва мурчу зира. ина сабзиҳо ҳамаш реза кардагӣ тайёр. бо мо бошед.
класса омадам, вақти намоз шуд, меҳмонро авқоташа бардоштем. Намоз ма хондам, Зайнаба дидам ҳаминҷа дар шиштай. хоҳиши ами подписчико буд ки бисёртар Зайнаба нишон тиҳанан. Ам Зайнаба мувофиқи талаби шумо дар ҳар навором кам камакӣ нишонаш метиҳам. ав ду гудаки дигарим уқа намехоҳанд, увора хай нишон наметиҳам, барое ки ҳами майдаҳакай ҳозиражда ҳамира нишон метиҳам. тамошобинони азиз, бо иҷа меҳмонон омаданд, анамихе пирожни овардиянд. Абъёмаш маъқул шуд, чӣ қадр баланди хушрӯ омада пирожнишон. мулоимаки хушрӯ, болош аҷоиб. Тестара бо тестае ки ами коричневӣ вай кардиянд, какао қатия болош зебра кардиянд. ана иҷа бо наму шоколадни ҳам хали пирогшон хушрӯ маъқул шуд, чӣ қадр вайда абъёмашон баланд. ҳам хали абъёми баланда маъқулай ки ами чиз пази ки абъём тия бо ҳамо виддам хушрӯвай бо маззашдам чӣ қадрнаш ковоки хушрӯ мебиёяд вид дорад. иҷа симанак овардиянд, барои хиштоманд симанак овардиянд. Симанаке ки ами хид чӣ мекунӣ куни ай бозор мехарӣ тиннакай и чӣ қадр ғафсай бинед, чӣ қадр симанаки хушрӯ, симанаки бамазза будай, се роғанаки хушрӯ. ами бозорда чанд бор дидим ами симанаки тиннаки ки ҳами нахар мегӯям мешава. я гуфтум бигирим урӯз ами Ленобод симанак омада, хали нигоҳ кардам дар пеш дом мебиёяда. тиннакак уқа маъқул нашуд. гуфтум ами бовай мегирӣ хид ай сар қа роған медозӣ дар дег сирхиш мекунӣ, бо и қарак мешава. ба гуфтум чӣ намегирам. иҷа инаи пирожниёрам бо мебарам ҳози пешошон. тамошобинони азиз, полни дастархони мо тайёр шудак. якта меҳмонон омадистиянд. мо як маъракаи майдаҳа кардем. инами хештаборо мегӯянд тамоми хали маъракаи калон накардагем. нон аст барои аллоҳай ба арвоҳи хусрон. инами иҷа шиштиянд яхелаш дига ӯ тараф болоша сёмка накардам. бо мо бошед тамошобинони азиз. тамошобинони азиз, имрӯз як рӯз пеш аз рафтани душанбе мо дар ҳаму Чкаловскем морожни биромада пеши хонада. инҷа гудакода морожни гирифтем. ҳаво беҳад гармай, ҳавои офтобия 16-17 градус гарм буд мода. инам хе гузаштем ай пеши морожни ки гудакои чая таи морожни мон бигирем. гирифтум шома хидам имрӯз рӯзадор будам. барои гудако гирифтум ки хай уқа хинук нест, ҳавоам гарм буд. инам хай навк шуд я инҷара откритиш будай чанд рӯз пеш мо нафаҳмидем. инаи пеши хона монда наздикакай ҳавора бинед чӣ хел гарми хушрӯ. инам иҷа бо салон красоти кушодианда ҳамиҷа иҷара нав сохтаанд. амия 3 моҳ шуд ҳамҷара сохтеста буданд, аллакай сохта шудан иҷара. ҳавора бинед кабути офтобия. инам хали як рӯз пешай рафтанай тайёрӣ дидем. бо ҳози бозор рафта будам, ай бозор омадистам. барои обуфора ҳам сёмка кардам барои канал. тамошобинони азиз, иҷа мо дар перевали ҳамо раҳи душанбе хуҷандаем майхӯрада айнида ҳам хе барф задеста як ҳодиса ҳама раҳо маҳкамай чандта дулан рис кардагиай. барои ҳам камта гуфтум бо сёмка кунам и барфора бинен раҳо маҳкамо қариб 1 соат дар ҳамиҷа мондем истодем. инам бинем барфа беҳад барфи сағзадеста. ба ҳамин тамошобинон влога ба охир мерасонам. ҳамеша сарбаланду хонаобод бошед то наворҳои оянда.